Ҳамада салом алейкум. Хуш омадем ба канали Сим Шарипов. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. Видеои имрӯза ай рубрикаи страшилкаҳо. Видео дар канали мо касе ки намедона ба чанд гурӯҳҳо ҷудоштагиай ҳар намуд темаҳо мешава ва ба махсус плейлистҳо ҷойгир кардагиай метавонем бидорем плейлистҳо видеои тематикаи дӯст медоштагии хитонро тамошо кунем. Дар имрӯза видео чӣ гуна темаҳо мешава. Шумо ягон бор дидагиен шахсеро ки одама короче бе лучи тамошо мекунем аялав якта бинен хубтар мешавад. Но пешаи видеоро тамошо кардан гуфтанем одамои психически ягон хел вайронӣ доранд, ягон хел касал доранд, айтуре ки метарсанд, кӯдакои майда. Просто тамошо накунед. Илтимос. Ҳастан бо дар канали мо дигар намуд видеои висёли. Мисол агар хайма маъқултонум мехоҳед мара бинен, бидуроен мара дар дига тема бинен, на дари тема. Штоби ки шавда хобтондам ки дар омадам хоби хуб да бидорам, на ин ки сияҳӣ қатӣ. Вайкунам тамошо мекунем. ҳолатҳои даҳшатноку ғайриоддие ки айни замон мо шумо дар видео тамошо мекунем ба наздикӣ рух додагиянд. Иё солҳои 569 24 28 шашмоҳагии соли 2022 Утрехт, Нидерланд. Як духтар бо номи Нарика аз Нидерланд дар интернет видео паҳн мекунад бо ҳамроҳии писарчаи 2 солааш. Сабаби гузоштани ин видеои ӯ дар интернет чӣ буд ки описанияи видеода менависад ки хеле ҳам сахт метарса аз ҳодисаҳое ки рух дода истае ва дигар дар ин хона зиндагӣ кардан намехоҳад. Барои чӣ? Маддиёи 2 сола дар ҳуҷраи худаш дар ошёнаи боло хобай вақте ки модари ӯ садои доду фиғон мешнавад. Ӯ дарҳол ба ҳуҷраи кӯдак ба ошёнаи боло медавад то ки фаҳма сабаби садо дар чияй. Лекин вақте ки ӯ дар ҷои ҳодиса ҳозир мешавад ҳеҷ гап набуд. Пас чӣ ӯро метарсонад? Мебурояд мебинад ки садо буду ҳама тенҷай. ӯ нигоҳ мекунад ба камераи назоратие ки дар ҳуҷраи писаршай. Ва ҳоло ҳамроҳи шумо ин кадрро тамошо мекунем. Тайёрен? Рафтем. бале, устал аз назди кӯдакча чапа шуд. ҳозир бисёриҳо мегӯянд модари шайтонае, устала ба ягон ресмон баста кашидагиае. ман медонам шумо чӣ фикр мекунед, лекин ишта чӣ мегӯянд? Марҳамат. кӯдака ки тела дод. Кам хеле айшонаотон хунукина омадаиста боша бикушен видеоро бироен ки оли баъдан бо пипеци бадсар мешава. ин ҳолата боз чӣ даҳшатнок мекунад ки ба ғайр аз оне ки устала бо ҳамроҳи кӯдак касе тела метия, вақте ки мо видеоро тамошо мекунем хуб фаҳмида мешавад ки кӯдак гӯё ки касеро дидестае ва ба ҳамроҳи касе суҳбат кардаестае. Лекин он шахсе ё ин ки он чизе ки кӯдак бо ӯ суҳбат дорад мову шумо ё ин ки камера намебинад. ин маъноиро дорад ки ҳозирам сари вақте бирои наи видео. Вақте ки чунин ҳодиса рух метаҳад ҳар як одам фикр мекунад ки ҷавоб дар саволҳои худаш биёвад, фаҳма ки сабаби ин чие. Ва якумин фикре ки дар сари модари кӯдакча мезана ин ҳамин буд ки ӯ мега вақте ҳомила буд дар кӯдакча дар асл ягоник набудан, трайник буданд, яъне ки сегоник. кӯдак боз як бародару хоҳари дигарам доштае, лекин ӯ мутаассифона зинда намемонанд. Фикри модараш онае ки мумкина и ҳамун бародару хоҳари ӯ бошанд. Шумо метавонед фикрҳои худтонро дар комментариҳо нависед ки дар ин видео вообще чӣ рух дода истае. ва пеш аз оне ки дар ҳодисаи дигар мо мегзарем, то ки таъби шуморо хираи бад накунем, дар комментария ссилка гузошта шудагиаст. ин ссилка страшни нест. агар ту битонӣ фаҳмида кадом ҷангор бозингар ғолиб мешавад, осон пул кор кардан. угадат мекунӣ? Метавонӣ угадат карда? Хорошо? Ту метавонӣ дар ин кор пул кор кунӣ.
ссылка барои регистратсия кардан ва промокод аст дар комментарие ки ту ба воситаи мувофиқи мондагӣ метавонӣ бонус ба даст биёрӣ. ҳардуш дар якум комментария духтагиай. Рафтем. Португалия 7 моҳагии соли 2022. Кадрҳои ғайриоддие ки ҳозир шумо мебинед тавассути камераи назоратии магазини маҳкам ба навор гирифта шудагиай. чизе ки камера қабидагиай шумо дар экран дидестен. дар назди камера як чизи майда ки пашминӣ мегарда ки ба пош ра гаштестай. Короче ранги одамворӣ ба мисли як одамчай дпоа тоест ра гаштестай. Хайка бисёр чизо ба пошон ра мегардан, лекин як хел ҳайвоно пато ҳайвон чорпо ра мегардан. И дпоа ра гаштестай. вақте ки одамои навора дидан ба ҳар комуш ҳар гуна теория пайдо шудагиай. баъзеҳош мегӯянд ки и дамовои ҳавлигиай. дамовои хонада бояд бошам. баъзеаш мегӯянд дамовое аст ки одаморо боғӣ мекуна мекиша. баъзеҳош мегӯянд ки гномики ҳавлигиай. гномики чӣ боша бо? Короче инами дидестен ку. бале ба мисли ивори ҳайвоное ки ба дпошон ра гашта метавонанд, фақат яхе пишаку ҳам дпоа ра мегарданд инакда. метавонад ки енот боша, енотчаи майдаак, ё ки ба дастои пешаш ё ба ақиб ра гаштестай. лекин ман дар як чизи хайриёдие ки ҳозир шумо мегӯем прикол кардеси, ман ҳозир кадра стоп кадр мекунам, пеш меорам, тамошо кунем, мегӯ дар дасташ телефоне. Не бародаро нигоҳ кунед як бор, ё ки списка касеро галочка монда рафтест, ё ки накунад ки видеои маро тамошо киста боша. 28 моҳагии соли 2022 Богота, Колумбия. шумо дар як чиз кайф кардестен ки видео ҳамаш свежиянд. хай метавонен респекти хитона дар комментария нависен. видеое ки ҳоло тамошо мекунен метавонад ки шуморо камтара хеле хунотона хунук куна ва фикротона парешон ва дар фикр фурӯ бирен ки и чӣ буд ма дидам. ҳамон қадар сахти фурӯ мерен ки ба мисли ӯ арӯсут партофта буд ку ё ки парена чӣ хешта буди анохе меша. яъне ки дар навор шумо ҷодугари реальнира мебинед, ё ин ки ба русӣ ведма ба қазоқиша намедонам. махсус ҳамихе гурӯҳи ҳастае ки чизҳои ғайриёддиро ҷустуҷӯ мекунанд. вақте ки ӯ як қабристони кӯҳнаи дар ҷангал будара тафтиш мекарданд, ана ҳамин хел чизи даҳшатнок дарёфт мекунанд ки и видео дар ютуб хеле ҳам популярни шудагиай. яъне ки и як ҷодугаре ҳаста, як одами ваҳшие ҳастае ки ҷодугараш гуфтагианд ҳамин одамое ки ба навор гирифтагианд, и шахсе ҳастае ки одаморо мехӯрдай. бале дар кадр дар видео шумо мебинед баъзе ҷоҳоша хира, лекин дар телеграм канал открита мебинед. ссылкаи телеграм канал дар анаму комментарияи бузияй дар ҳамун духтагиай. як занаки пири мӯҳсафед дар як хонача дар болои як бадани одам нишастагиай. шахсе ки ӯ дар боло шиштагиай ягон хел шаҳодат аз оне наметад ки ӯ зиндае. маълум нест ки ин аҷуза бо ӯ чӣ кор кардагиай. ба фикри шумо чӣ метавонад рух буда? хӯрдаиша, киштаиша, чӣ корш кардае? видеоро хира нокарда хай медонед дар куҷо тамошо кунед. лекин як вероятност, як версия ҳастае ки версияра ман мондагим ва фикрам ки аҷуза гуфтаиша ки ман туро дӯст медорам ба ихша киштай. бале инакда сари ман чапана кор мекунам. ман як хеле комментиро вад мекунам ки фикр мекунӣ ман ягон комедияро тамошо дорам, мара удивит карда наметавонам, вообще ягон чӣ. но видео агар ҳамчун одами мисол девонани ҳамчун одами нормални агар одамои нормални агар бинанд, действительно видео страшнее. яъне ки ябор бин чӣ тари одамае, чӣ хеле раҳ гаштаистай ва ӯ ҷасади одаме ки киштагӣ буданша вай ки буд. Драмен, Норвегия. 4 моҳагии соли 2022. истиқоматкунандаи шаҳри Драмени, Норвегия як чизи хеле ҳам ҷолиб дар назди хонаи худаш мебинад ва албатта ки ира ба тавассути видеокамераи худаш сабт мекунад. как не как соли 2022 ҳозир як хел одамо туалет равишона камера мекунанд. туалет рафтантонам съёмка кунен. яъне ки дар ин видео чизи ғайриоддиш чие? чизи ғайриоддиш ҳамое ки шумо дар назди хонаи и дидестен як полоскаеро ки
дар болои гравелай ва ҳамин полоска як нимаш тара, як ними дигаш қоқ. Хай шумо мегӯед хай чӣ тариш? Хай значит борон боридай. Не, борон борида боша агар маҳз ҳамин ҷоеш ки тарай ку ана ҳамин ҷаш қоқ меиста. Барои он хотире ки иҷаш дар таги навесай. Навес, борон борид, иҷа қоқ меиста, ис тар мешава. Дар иҷа ҳамаш баръаксай. Вақте ки осмона нишон мета, каме абро ҳастанд. Следи ки шаб борон боридагӣ буд. Как чихе чапанам. Ҳамбад бояд чиз дигаш ки навеси хонаи ӯ ин қадар дароз нест ки агар боронам бизана всё равно то иҷара замина ҳифз намекунад. Ҷои қоқиша навесошам калтай. Ну май причём дар иҷа навес ҳамаш чапанай, бояд исш қоқ боша, усш тар. Оё шумо метавонед фаҳмонда ки чӣ рух додагиа дар иҷа? Агар ки ма бугум разбор кунам, бале, ман мегӯям шланга гирифта рост хат кашида тар кардаиша. Лекин худаш ҳамин мега ки ма хестам ҳамин хел дидум. Худованд медона ӯ худаш рост мега ё ин ки не. Чиз ба мисли ҳавлворӣ аз бадани ӯ хориҷ мешава. Баъдан бозам чизи даҳшатноки дигаре